маҳдудият дар гирифтани пули пасандоз эътирози муштариёни Тоҷиксодиротбонкро ба миён овардааст. субҳи 12 октябр даҳҳо муштарии ин бонк паси дари бинои марказӣ навбат поиданд то 200 сомонӣ гиранд. айхона бировардам ки дар банк монам ки сума надиздан ҳамсоёра сумша диздан овардам мондам ана шиштам ҳайдамаш давида хел намешава охи. Тоҷиксодиротбонк 3 сол пеш ба мушкили молӣ дучор шуд ва натавонист сари вақт маблағи муштариёнашро диҳад. ҳоло ҳар муштарӣ дар 2 рӯз 200 сомонӣ метавонад гирад. муштариҳо мегӯянд бахшҳои ноҳиявии бонк кор намекунад, онҳо маҷбуранд ба пойтахт оянд. Се шав очират мегирам барои як 200 сомон. 200 сомон бо ҳамур ҳамин чам кашида наметан. Мо 30 сари сол медавем барои $30,000. 30 сол медавем ҳамтари аҳвол. Ай ноҳияи Фархор хестам омадам квартира снима дорам. Аҳволам аҳволи саг. Успеет кунам ки суми квартира ма битум гулакора бихонам. масъулони Тоҷиксодиротбонк мегӯянд дар як вақт омадани муштариҳо сабаби таҷаммӯъ ва навбатпоии тӯлонӣ мешавад. ҳудуди 150,000 сомонӣ пули нақд барои як рӯз барои додани мардум лозим аст ки бонк масалан инро дорад. Фақат вақте банкоматро бо ин пур мекунад, ин сабаби асосиш дар як вақт ҷамъ шудани мардум аст. Вагарна масалан ин тур шуда бошад ки мардум натавонанд пули худашонро бигиранд, мувофиқи ҳамун реҷа, мувофиқи меъёрҳое ки маън шудааст, ин хел ҳолат вуҷуд надорад. навбатпоии тӯлонӣ ва ҳамин тавр норозияти муштариҳои бонк дар ҳолест ки сандуқи байналмилалии пул пеши ҳукумати Тоҷикистон шарт гузоштааст Тоҷиксодиротбонк ва Агроинвестбонкро муфлис эълон кунад. коре ки инҷониб бо дар назардошти муштариҳои зиёди ин бонкҳо розӣ нашуданд.